در ارتفی ما 180 سومن. اینجا بیام که 200 سومن. همین فکری خودم آنچه گفتن تونستم که اینا راهکراش قیمت باشد یا وای مردم ایامونجا میارشن نمیدانم. нархи орд дар шаҳри Хуҷанд боло рафта боиси нигаронии сокинон шудааст. Айни ҳол дар бозорҳои марказӣ як халта орди 50 килоӣ 185-195 сомонӣ ва дар баъзе аз ҷойҳо то 200-210 сомонӣ аст. Як моҳ пештар нархи чунин навъи орд 165-175 сомонӣ буд. масъулини бозори марказии Панҷшанбе болоравии нархи ордро аз воридот донистанд. ҳар як килош ба 50 дирҳам зиёд шудагӣ. ин сабабоша мо пурсидем. дар ҳақиқат ҳамеҷо отфурӯшҳо ки 5-6 нафар ҳастанд, онҳо гуфтанд ки моҳо як боли ҳамун нархи гирифтагӣ мо ба орди харидагӣ мо ба 2 сомон монда истода як 50 килош ба гирифта истода медиҳем, мефурӯшем ҳозир истода. дар ҳақиқат осиёҳо ҳозир нархаша боло карда истода, ода оварда истода, гандумо осиё карда истода, нархаша боло досодагӣ будиянд, баландтар досодиянд. Сабаб ҳамин. орд яке аз маҳсулоти асосии истеъмолӣ дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Дар бозорҳо фурӯшандагон се навъи ордро мефурӯшанд. орди навъи якум 185-195 сомонӣ, орди навъи дуюм 165-170 сомонӣ ва орди навъи сеюм ки 30 килогӣ аст 50-53 сомонӣ нарх дорад. аз ин нишондод бармеояд ки дар як моҳи охир дар шаҳри Хуҷанд як халтаи орд то 20-30 сомонӣ боло рафтааст. аз рӯи пурсиш дар дигар манотиқи кишвар нарх гуногун аст. Порсоли به فکرم همون جمع 165 میبردن مسجد کوهیبا. گوازی باشن خیلی. ولی اون جمع 200 بردوسیان. холмаҳмад исомаддинов сокини ноҳияи деваштиҷ буда 70 сола аст. дар оила 7 нафар буда барои зиндагиашон моҳе то 3 халта орд мехаранд. ӯ гуфт гароншавии нархи орд ба вазъи зиндагии онҳо бетаъсир намемонад. аввал арзонтар буд 150 130 140 همین خیلی بود. چیزی از بار 200 سوم براموز هستیم 195 سومی سال انصاف کردن روی انصاف کار کنند کن. орд маҳсулоти стратегии ғизоӣ ба ҳисоб меравад ва пасту баланд шудани нархи он ба таври мустақим ба буҷаи оилаҳо таъсиргузор мешавад. оиди ин мавзӯъ пурсиши сарироҳӣ гузаронидем. орд 130-150 буд. ҳозир 200 мегам. ин ҳозир бозоргонӣ ким чӣ хел хоҳад бихел мефурӯшад ёди. اینهایم میخرد و سانی میفروشد که همون با مجبور در کو باشد میگیرید میخرید. میدونم که قیمت شدگی 200 سوم گفته شدگی ما لیکن ما نونی تیار انوای خونه میخریم. дар давоми як соли охир ин маротибаи чандум аст ки нархи орд боло меравад. гароншавии нархи орд на танҳо ба зиндагии сокинон, инчунин ба фаъолияти нунпазон низ таъсир кардааст. як дона орд 200 дона нони якум сомонӣ мешавад. 170 буд, 150 буд, арзон буд. ҳозир 200 сомон шудагӣ. خیلی کارگردان خیلی شده است. خریدارا نونو تو مایده شدگی میگوید ارزان شود نازد کن. مویا نونو موی کلانتر که میفروشیم. бархе аз сокинон мегӯянд ки баъд аз гарон шудани нархи орд вазни нон ҳам дигар шудааст. ин суханро фурӯшандагони нон низ тасдиқ карданд. пешами нонҳои 2 сӯм гирифтагар ҳозир 3 сӯм гирифтасем. боло 32 микраи ман зиндагонӣ мекунам. ҳамҷо як новахона ҳай. нони ҷазадор беҷаза ҳар ду 3 сӯм шудагӣ ҳозир. صفتش گونه یخیر وزنش سال سبک. orada kıymetlisi vahon nemiyordu vahon onda zal meknat خریدارو نو مایده سودگی این وای نیفتنی که orada sak kıymet sürdük kocam. Akım mardum beçer mazlum mekra çok na dige loz neyiz. Mo ina hamon gramba monda du goyi vahon kıymeti mekunat. Mardum ekay du işi megrat. Bazı klas nes yakınmi megrat ama sal grem meksim yakınmi fırta megirmemi. тоҷикистон гандумро асосан аз қазоқистон ворид мекунад. соли 2018 ба тоҷикистон аз қазоқистон ҳудуди 1 миллион тонна гандум ворид шудааст. сабаби болоравии нархи ордро абдумавлон қодиров, муовини раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдои вилояти Суғ тариқи суҳбати телефонӣ баён намуд. Абои асосие ки барои баландшавии нархи орд таъсир расондан ин болоравии нархи гандум дар ҷумҳурии бодирокунандаи гандумии ҷумҳурии Қазоқистон мебошад ки аз ҳисоби кам шудани ҳосили гандум якбора то 20 то 30 доллар барои як тонна нарх қимат шудааст дар бозорҳои ҷумҳурии Қазоқистон. бинобар ин болоравии нархи ашёи хом ва болоравии нархи орди истифода мекунӣ оварда расондааст. би маълумотҳои бирҷаи Казахзерно нархи миёнаи як тонна гандуми воридотӣ яъне ки аз гандуми нави
20 тайюн ҳисоб меонад ва $205-210 баробар шудааст. Дар ҳоле ки дар моҳи январи соли 2019 нархи меона $180-185 ҳисоб гирифта шуда буд. $25 болоравии нақд ба халқ гирифта шудааст. ин сабаби асосии равоншавии нархи орди истеҳсолӣ ватанӣ мебошад, зеро ки пурра 100% воридоти гандум аз ҷумҳурии Қозоқистон бароҳ монда шудааст дар корхонаи ордбарории вилоят. нону дигар маҳсулоти ордӣ бахши муҳими ғизои мардуми тоҷик мебошад. Аз ҳамин хотир ҳудуди 50 то 70% калории ғизои мардумро асосан маҳсулоти ордӣ ташкил медиҳад. ин андеша дар яке аз таҳлилҳои иқтисодӣ омадааст ва ин нишондодро яке аз баландтарин рақамҳо дар ҷаҳон ҳисобидааст. яъне аз рӯи ин маълумот фаҳмидан мумкин аст ки дар тоҷикистон нонро бештар истеъмол мекунанд. аммо қимат шудани нархи орд имрӯз сокинонро нигарон кардааст. лекин умедворанд ки дастандаркорони ин масъала албатта барои ба низом даровардани нархи он тадбир меандешанд. гузориши Сайёра Махсумова ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.